раҳа светофор 46 биё занг забода номерон 46 адресои ма. бо мақсадҳои ғаразноку ҳадафҳои нопок истифода намудани шабакаҳои иҷтимоӣ дар доираи талаботи қонунгузорӣ ҷавобгарӣ дар пай дорад. кормандони шуъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе дар натиҷаи санҷиш ошкор намуданд, ки шаҳрвандон бобоназарзода Парвиз соли таваллудаш 1993 ва Тошакова Зебо соли таваллудаш 1997, ки бо ҳам зану шавҳаранд, дар саҳифаи иҷтимоии одноклассники саҳифаи занона бо номи мустаъори Бонубону ба қайд гирифта навору расмҳои ғайриахлоқиро ҷойгир ва барои анҷоми хизматрасонии шавонии пулакӣ эълон нашр карданд. таассуфовар аст, ки бобоназарзода Парвиз бо мақсади ба даст овардани маблағи ночизе ҳамсари худро ба ин амали нангин водор карда, ӯро ҳамчун зани сабукпой ба манбаи даромад табдил додааст. номбурдагон бо нашри чунин эълонҳои бардуруғ ҷавонони зиёдеро ба доми фиреби худ гирифтор намуданд. гӯё барои қонеъ сохтани нафси шавонӣ ҷавононро ба маконҳои гуногун даъват намуда, аз онҳо дар шакли электронӣ аз 100 то 500 сомонӣ пешпардохт гирифтанд. ман дар шабакаи интернетӣ одноклассник сайти духтарӣ шуда эълон мегузоштам ва телефонҳо дар меҷи кудум зан голосрӯй мекард ва пул мепартофтан ва мо чордиш мекардем фиреб карда. тибқи санҷишҳои пешакӣ ин зану шавҳар давоми 1 сол мешавад, ки ба ин амали нангин машғул гардида дар ин муддат наздики 1000 ҷавони шаҳватпарастро фиреб доданд. айни замон номбурдагон дар ҳабси пешакӣ қарор дошта тафтишоти пешакӣ идома дорад.